4 чарха ва ё агрегати баъдии нирӯгоҳи бунёдшавандаи барқи обии Роғун тавлидоти аврупоӣ хоҳад буд. дар ин бора Ҷамшед Шоимзода, муовини аввали вазири энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон, зимни нишасти хабарии ин ниҳод хабар дод. феълан ба гуфтаи ӯ бо чанд ширкати аврупоӣ ҷиҳати тавлиди чархаҳо барои нирӯгоҳи барқи обии Роғун гуфтушунидҳо идома дорад. гуфтушунидҳо бо чанд ширкатҳои истеҳсолкунандаи турбина идома дорад ва ҳамин замон як натиҷаи назар аст бо ширкати Войт австриягӣ дар даст расидааст ва ба фикрам ки натиҷаи сафари кории роҳбари давлат ба шумо маълумоти бештар мерасонем. ду чархаи аввали нирӯгоҳи барқи обии Роғун дар Украина тавлид шудааст, аммо бо сабаби ҳамлаи Русия ба ин кишвар ва идомаи ҷангҳои шадид дастрас кардани таҷҳизоти нирӯгоҳ аз ин кишвар мушкил шудааст. Но, конечно же, это не только повлияло на... вале албатта ин вазъият на танҳо ба дастрас кардани кадом як таҷҳизот таъсир кардааст, ҳатто ба занҷираи содаи дастрас кардан таъсир гузоштааст, ба гароншавии маҳсулот расонидааст. ҳатто ба пастшавии нархи баъзе маҳсулот ҳам овардааст. ҳоло ду чархаи нирӯгоҳи Роғун мушаххас кор карда истодаанд. таъмири нақшавӣ баргузор мешавад. агрегатҳо бо чархаҳои муваққатӣ кор карда истодаанд. бо гузашти вақт иваз карда мешаванд. вале дар ин давра мо камчинии ҷиддии таҷҳизотро эҳсос накарда истодаем, ки вобаста ба кишвари мушаххас ва минтақаи низоъ аст. Большой дефицит оборудования, который зависит именно от этих стран и в конфликтной зоне. Тоҷикистон соли 2008 эълон карда буд, ки барои бунёди нирӯгоҳи барқи обии Роғун $3 миллиард зарурат дорад. тӯли ин солҳо ҳазинаи бунёди ин нирӯгоҳ то ба $8 миллиард баробар шудааст. сабаби боло шудани ҳазинаи бунёди нирӯгоҳи Роғунро коршиносон чунин шарҳ медиҳанд. ба фикри ман ин як чизи табиӣ аст. девалватсия мегӯянд, ҳамон пулу баъд инфлясия. албатта нархҳо дигар шуданд. ина бинед ки ва чиз ҳамон симент дигару дигараш қимат шуд. фақат маоши коркунони ва ҳамон дирексияи Роғун соли 2019 якбора 50% баланд карданд. соли гузашта дафтари матбуоти президенти Тоҷикистон хабар дода буд, ки Тоҷикистон аз соли 2008 замони оғози корҳои сохтмонӣ дар нирӯгоҳи Роғун 25.3 миллиард сомонӣ харҷ кардааст. ду чархаи нирӯгоҳи Роғун, ки аввали соли 2018 ва дуввуми соли 2019 ба кор андохта шуд, то кунун 2.5 миллиард киловаттсоат нирӯи барқ бо арзиши 500 миллион сомонӣ тавлид кардааст.